дуруд ба тоҷикистони азиз, дуруд ба шумо Омина ва ҳамаи мухлисоне ки ин лаҳза моро тамошо мекунанд. Имрӯз тавре мебинед, ин кӯчае ки мо истодаем ҳамеша серодаам буд ва рӯзноманигорони хеле зиёде инҷо буданд, тамошобинон, инчунин онҳое ки таваҷҷӯҳ ба футбол доранд. Аммо имрӯз бозиҳои даврӣ, яъне гурӯҳӣ ба поён мерасанд ва оҳиста оҳиста шумораи онҳое ки ба ин шуғли хеле зебо ҳамроҳ ҳастанду аз он иттилоъ медиҳанд камтар шуданд. Навигариҳо ҳастанд. Навигариҳо пеш аз ҳама он аст ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозиҳои 8-1 ниҳоӣ бо Аморот бозӣ мекунад ва ба ҳамин хотир Шайх Ҳамад бин Халифа Олсонӣ, вазири варзиши ин кишвар, дирӯз дар ҳузури футболбозони мо қарор дошт ва он ҷо омад ки футболбозони моро табрик гӯяд ки ба бозиҳои даври ҳазфӣ роҳ ёфтанд. ва он ҷо намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон аз ҷумла Дилшод Ҷӯразода бо сармураббии дастаи мунтахаб Петр Шегерт ва ҳамчунин футболбозон дар ин мулоқоте ки буд хеле хуб иштирок карданд ва суханҳои некро ҳам аз ҷониби вазири варзиши Қатар, давлати Қатар шунидам. Футболбозони мо дар ҳақиқат бозии ниҳоят ҷолиб нишон доданд. имрӯз дар бораи дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин ҷо хеле зиёд гап мезананд. Рӯзноманигорон бо мо суҳбат мекунанд, дар бораи дастаи мо мепурсанд ва дар пеш бозии ниҳоят ҷиддӣ аст, бозии муҳим бо дастаи мунтахаби Имороти Муттаҳидаи Араб ва чизи дигаре ки бояд гуфт, дирӯзу имрӯз футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон истироҳат карданд ва онҳо ба майдонҳои футбол намераванд то тамрин намоянд. бале, бозии 8-1 ниҳоӣ бо Имороти Муттаҳидаи Араб бисёр вохӯрии ҷиддӣ аст. ин аз он хотир ҷиддӣ аст ки мо бо дастаи мунтахаби Аморот ду бозӣ гузаронидаем ва дар як бозие ки имсол як бозии дӯстонаи таҷрибавӣ буд, бо ҳисоби 0-0 мусовӣ бозидем. ҳамаи он футболбозоне ки ҳам дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳастанд ва ҳам дар ҳайати дастаи мунтахаби Иморот ба ин ҷо омадаанд. аммо соли 2020 ҳам як вохӯрии дигар доштем бо иморотиҳо ва он ҷо бозӣ бо ҳисоби 2-0 ба нафъи дастаи мо буд дар қисми аввал ва гуфтан ҳам ба маврид аст ки мо бо голи Даврон Эргашев ва ҳамчунин бо голи Комрон Турсунов дар сафи пеш қарор доштем, аммо дар нимаи дуюми бозӣ бо ҳисоби 3-2 мағлуб шудем. ба ин нигоҳ накарда имрӯз дастаи мо дигар аст. дастаи мо то ин дам чунин бозии аҳлона ташкил накардааст ва маҳз Петр Шегерт ки имрӯз дар борааш бисёр мегӯянду яке аз мураббиёни беҳтарини бозиҳои гурӯҳӣ ба шумор меравад, дастаро он тавре сохтааст ки танҳо аз бозиаш лаззат бурдан мумкин. хуб дӯстони гиромӣ, мо бо дастаи мунтахаби Иморот бозӣ мекунем ва имрӯз ман як оғои Масъудро ёфтам инҷо ки аз Иморот ҳастанд ва рӯзноманигор. бале, дастаҳои мунтахаби Иморот ва Тоҷикистон дар даври 8-1 ниҳоӣ бо ҳам вомехӯранд ва мо умед дорем ки як бозии ниҳоят зеборо тамошо мекунем, зеро ҳар ду даста ба осонӣ агар гӯем ки ба давраҳои минбаъда гузаштан ин тавр нест. хуб муборизаро шумо дар бораи гурӯҳҳо хуб шунидед, дидед ва ин ҷо албатта ҳама чиз аз нуқтаи назари рӯзноманигорон дур нест, вале дар бозии футболбозони дастаи Иморот ва ҳамчунин Тоҷикистон мумкин душвориҳо барои ҳарду даста пайдо шаванд, чунки ин ҷо аллакай футболбозони шумо ки бори аввал дар ин мусобиқа иштирок мекунанд таҷрибаи бисёр гирифтанд ва аз тарафи дигар шумо мураббие доред бо номи Петр ки бисёр ҳам худро хуб нишон медиҳад, бо рӯзноманигорон хеле ҳам дилгарм суҳбат мекунад ва ҳар куҷо моро истиқбол мекунад. ин як кайфияти тоза дорад. аммо бозӣ аст, кадом дастае ки ғалаба мекунад ба даври бозиҳои дигар меравад ва дастае ки бой медиҳад аз ин ҷо хоҳад рафт. хуб ба саволи он ки албатта мо метавонем ки дар ин бозӣ ғалаба кунем, гуфт чаро не, футболбозони шумо ҷавон ҳастанд ва мо бозиҳошонро хеле хуб дидем ки чӣ гуна онҳо кӯшиш мекунанд ки дар ин бозиҳо ғалаба кунанд. албатта кӯшиш ин ҷо аз ҳама чизи асосӣ аст ва суръати бозӣ ҳам ҳалкунанда аст ва дар бораи он пурсидем ки мо дастаҳои мунтахаби мо бо шумо дар бозиҳои гузаштаашон як мусовӣ доранд 0-0 ва дигаре бо ҳисоби 3-2 ба нафъи Аморот ҷамъбаст шудааст. хуб ин вохӯриҳо нишон медиҳанд ки вохӯриҳои таҷрибавӣ ҳам бисёр ба нафъи ҳарду даста аст ва мо умед дорем ки дар ҳақиқат бозӣ байни ин дастаҳо аз зеботарин бозиҳо хоҳад шуд.
Во-первых, хочу поздравить сборную Таджикистана и народ Таджикистана с проходом в следующий этап плей-офф. Это очень хорошее достижение, дебютный Кубок Азии, проходить такой хорошей, уверенной игрой на следующий этап, с чем я поздравляю вас и всех футболистов. Ну, исходя из картины игры вообще вашей сборной, мне кажется, Эмираты проходимая команда для вас, поскольку вот по характеру, как сложились игры с Катаром, с тем же, с Китаем, да, и последняя игра с Ливаном показала, что у ребят есть характер. Чуть-чуть не хватило с Катаром и с Китаем, но в матче с Ливаном, несмотря на то, что отменили 2 мяча, они как бы морально не сломались и сумели забить и вытащить игру, да. И дальше уже в плей-офф, как отмечал ваш тренер, уже все команды равны, потому что слабые команды в плей-офф не выходят. Мы это видели и на прошлом чемпионате мира, например, на примере Марокко. Никто не ждал, никто не знал про них, но в конце как бы все были свидетелями марокканского чуда. Да? Почему бы сейчас не стать свидетелями таджикского чуда? Или даже узбекского чуда, или даже наша страна сохраняет шансы тоже пока. И почему бы нет, если все 3 команды Центральной Азии выйдут в плей-офф и покажут, что футбол в нашем регионе тоже развивается. Но именно если говорить про вашу команду, то я знаю, что таджикская сборная одна из самых молодых здесь, так что потенциал очень хороший у вашей команды, и мне кажется, впереди будут большие успехи. Спасибо, мы тоже желаем, чтобы 3 команды Центральной Азии, это Иран, Таджикистан и Узбекистан, уже вышли в плей-офф, и чтобы ваша команда тоже выиграла у Омана и была среди этих 4 центральноазиатских команд. Дай бог, мы тоже ждем, верим, надеемся. ما در اینجا با یک نفر وخوردیم که حسن ایمن هستند از سودان هستند اما در روزنامه قطر کار میکنند و اینجا کار فعالیتشون هست چون ما با این کس یک صحبت کمی انجام دادیم نظرشون درباره مربی ما عجیب است ایمن تفضل اهلا و سهلا من بدايه في تلفزيون الرياضه التاجيكستانيه قلتك عن مدرب التاجيكستانيه بيتر شكرت نعم مرحبا بكل السادة المشاهدين في قناة الرياضية یک دسته رو کشف کردم نه تنها من بلکه تمام آنهایی که در ساحه اطلاعات اینجا بازی‌های جام آسیا 2023 رو پیش می‌کنند میگویند که دسته منتخب تاجیکستان اولش از جوانترین دسته ها هست و با اسلوب خاص است زیرا که اینجا علاقه معروفیت سرمربی این دسته پیتر شگرت خیلی بالا رفته است و روزنامه‌نگاران با یک احساس بلند درباره او میگویند و درباره تاکتیک بازی او و فوتبال بازانش از این رو من فکر میکنم که فوتبال بازان جوان تاجیکستان قادر هستند که در مسابقه امسال باز قدم‌های دیگری خود گام‌های خیلی بزرگی خود را به پیش گذارند از اون خاطر میگوید که من در بازی‌های جام جهانی سال‌های 2010 2014 2018 و 2022 در این 4 وقوعی ها بودم مثل دسته شما رو ندیدم که اینقدر قوی باشد جوان باشد و تواند که در مقابل دسته های شورادیار بازی زیبا نشان داده باشد ولی همین رو هم میگم که در دسته شما 2 حملگری بسیار هم شاطر یعنی بازیگرانی که بسیار هم با سرعت باشند و ضربه زن باشند همین گونه نمیرسد فقط برای شما اگر در تاجیکستان 2 حملگر بسیار هم پرقوت پیدا شود پس این دسته شما آینده نیک دارد و شاید در جام جهان هم خود را خوب نشان دهد از طرف دیگر وقتی که من از او پرسیدم درباره بازی دور 16 نهایی یا 8 یک نهایی که ما میگوییم با دسته منتخب امارات میگه تجربه امارات خیلی زیاده است این دسته بسیار قابل است که خوب بازی کند اما دیروز در مقابل دسته ایران با حساب 2-1 مغلوب شد ولی این نشان میدهد که اماراتی ها هم بسیار هم ضعفیت های خاصی خود را در این بازی دارند در هیئت دستشون این اول دروازه‌بانشون است و دوم این خط دفاعشون است که میتواند با اشتباه رو دهد و راه شاید برای حملگران دسته منتخب تاجیکستان از این رو این سودانی خود در گذشته فوتبال باز بوده است بسیار سبک بازی تاکتیک از نگاه فنی استعداد فوتبال بازان رو احساس میکند میگه دسته جوان شما آینده خوب دارد از همه اساسیش من امید دارم که در مقابل دسته منتخب
имороти муттаҳидаи араб ҳам ин даста худро нишон медиҳад. Аммо ман чӣ мегӯям? мо дастаи мунтахаби имороти муттаҳидаи арабро хуб мешиносем. Аз кадом хотир? Соли 2021 бозӣ гузаронидем, бо ҳисоби 3-2 мағлуб шудем. Онҷо мо аввал бо ҳисоби 2-0 дар сафи пеш будем. Ёд дорам Даврон Эргашев онҷо гол зада буд бо Комрон Турсунов ва баъдан мо соли 2023 дар ҳамин соле ки ҷараён дорад як бозии дӯстона бо ҳамин ҳайате ки ҳоло иморотиҳо доранд дар иморот бозиро бозии санҷишӣ гузаронидем ва он бозӣ бо ҳисоби мусовии 0-0 ба поён расид. Яъне дастаҳо якдигарро хуб медонанд, аммо сабки услуби бозӣ ва ғалаба аз ҷониби мураббиён пешниҳод мешавад. Мо дидем ки футболбозони мо бо як ҷиддуҷаҳди ниҳоят зиёд бо охирин масалан кӯшишҳояшон кӯмак мекунанд ки ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба даври дигар равад. ҳоло ба мо гуфтанд ки агар шумо барвақттар билет дошта бошед ба Тоҷикистон баргардед, ин тавр накунед, мо то финал меравем ва якҷо баъди финал ба Тоҷикистон меравем. Мо ба онҳо боварӣ дорем ва гумон мекунам ки дар ин бозие ки бо иморот мо хоҳем кард, футболбозони мо ҳамаи ғайрати худ, кӯшиши худ ва ҳамчунин истеъдоди худро ба ин осиёгиҳо нишон медиҳанд.